Ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир аз анами паплини дубайски намудаш омадай 3D санго гулои 3D ҳаниқтараш бинед сангош чихе бисёран дизайнерски 180 сомон ин намудаш нархи донашай 150 сомон аям дубайски ҳастад ин ман видео партофта будам дубайскии паплини дизайнерски сангчадоро 150 сомашам ҳаст вале ино сангошон тамом будига хеле материалшам камакак будигартарай аз ин сабаб ин намудаш 180 сомонай ина марҳамат ҳозир бо як намуди дигам аст ваям нишон метиҳам 200 сомона бо ҳаст ана ин намуд боша ядхтарак хоҳиш карда буд ки паплини сирх ё ин ки розови нишонте ира видед чихе хушрӯай инаш 200 сомон дубайски паплинай сангчоошон анамахе плюс минус аҷоиба каишам баъд анаи креп бамбук ҳастай 200 сомон ба фикрам донаш 200 сомай 200 сомон касе опти мегира бо арзон мешава и креп бамбукай материалаш иш чандай ям креп бамбука ям бамбук бамбукой тобистона евростил будай бине на аҷоиб ҳозир бо иҷада якчанд гули дига аст ишам нишон метиҳам анаи гул ҳаст 100 чанда 190 ин намудаш 190 игир бишинай хе сангчо дора баъд бо чи ҳаст ҳозир ман дигар чизошам нишон метиҳам кадомеш ки дар кор бошад рақамҳои телефон ҳастай дар ватсап нависед доставка дорем инаи намудаш чандай 190 ҷой шудаш и дубайски паплин хушрӯ беҳад фасон нусхаш тамошобино бинед қа хушрӯ иш и чи ай материалаш карецки паплин жатка баринай дидед бечи хол пушида мешава бечи хол пушида мешава ду ранг дора на материалшай наздик бинед чи хеле 200 сомон як либос шай ду рангай ҳозир ранги дигаришам нишон чед сангои намхелиш плюс минусаш иҷада хе гулш бисёрай сангаш қа маълум нест чи нусхаяй ан ҳозир ранги дигарша овардан ма шумода нишон метиҳам дӯстони азиз доставка дорем ина марҳамат анаи ранги дигараш бо рангшам хушрӯ сери диде аҷоиб бор иш 200 сомонӣ на диде беҳад фасон ҳозир иҷада бо яктай дигаам дидам гули ярки фасон вай буд материалаш медонед дубайски буд инаҳа 200 сомон дубайскии фасонош рангш ярки бисёриё навз мебинанд ки амхи рангои ярки боша марҳамат хулоса дӯстони азиз нависед кадомеш дар кор шид нависед доставка мекунем